салом, хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи 3 марти соли 2015 ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Додгоҳи олии Тоҷикистон имрӯз аз ҳукми зиндони вакили дифоъ Шӯҳрат Қудратов 5 солу 4 моҳро кам кард ва муҳлати куллии зиндонро барои ин ҳуқуқшиноси маъруф то 3 солу 8 моҳ поин овард. ин вакили дифоъ моҳи январи имсол барои кӯшиши додани пора ва қаллобӣ ба 9 соли зиндон маҳкум шуд. Ба бовари фаъолони ҳуқуқи башар ва созмонҳои байналмилалӣ, Шӯҳрат Қудратовро барои мавқеи оштинопазираш дар амри ҳимояти ҳуқуқи соҳибкор Заид Саидов, ки декабри соли 2013 ба 26 соли зиндон маҳкум шуд, ба зиндон андохтанд. як рӯз баъди эълони натиҷаҳои пешакии интихобот, ҳизби аграрие, ки соҳиби 5 курсӣ дар парлумон мешавад, мегӯяд дар маҷлиси нав фраксияи ҳизбиро ташкил хоҳад дод. Бар тибқи натиҷаҳои пешакӣ 3 узви ҳизби аграрӣ дар ҳавзаи ягонаи умумии ҷумҳуриявӣ ва 2 узви дигараш дар ҳавзаҳои якмандатии барандаи интихобот эълон шуданд. дар ин бора раиси ҳизб Рустам Латифзода хабар дод. дар интихоботи рӯзи 1 марти парлумонии Тоҷикистон аксари курсиҳо насиби аъзои ҳизби ҳокими халқии демократӣ шуд ва 2 ҳизби умдаи мухолифи наҳзати исломиву коммунистҳо ба ҳайати нави парлумон роҳ наёфтанд. нозирони байналмилалӣ ин интихоботро интиқод карда гуфтанд, бо вуҷуди доштани алтернативаи сиёсӣ дар ҷараёни райдиҳиву шумориши оро қонуни интихобот нақз шудааст. тибқи натиҷаҳои дир эълон шуда, ҳизби коммунистии Тоҷикистон барандаи 2/3% овозҳо шуд ва натавонист вориди парлумон шавад. ин натиҷаҳоро раиси яке аз кӯҳантарин ҳизбҳои сиёсии Тоҷикистон Шодиш Абдолов гуфт, ки қабул надорад ва райдиҳиро як фарс номид. имрӯз дар Маскав борис Немтсов, сиёсатмадори маъруфи рус, ки шаби 27 ба 28 феврал дар рӯбарӯи Кремл мавриди сӯйқазди мусаллаҳона қарор гирифт, ба хок супурда шуд. ӯро дар оромгоҳи Троекуровская дар шаҳри Маскав ба хок супурданд. дар маросими видо бо сиёсатмадори мухолифи ҳукумати Путин ҳазорҳо нафар дар маркази Андрей Сахаров ҷамъ омаданд. борис Немтсов дар аҳди борис Елтсин дар мақоми муовини аввали нахуст вазир кор карда, ӯро ҳатто вориси президенти аввали Русия меномиданд. солҳои охир ӯ аз мухолифони шадиди сиёсати Владимир Путин буд ва шурӯи ҷанги Украинаро бо ташаббуси Кремл шадидан маҳкум мекард. додгоҳи вилояти Хатлон як донишҷӯи донишгоҳи давлатии Кӯлобро дар куштори 2 ҳамсабақаш дар охири моҳи ноябр гунаҳгор эълон карда, ӯро барои абад зиндонӣ кард. додгоҳ гуфт, Амирхон Ҳотамофи 23 сола, як сокини Темурмалик, ҳамсабақонаш Наврӯзи Саид Аҳмад ва Ҳокимхон Назарофи 23 ва 20 соларо дар хобгоҳ барқасдона бо зарби корд куштааст. ин ҳодисаро тафтишот чун як зиёфати хунин ташбеҳ дода гуфт, ки куштор ба ҳангоми мастӣ баъди он рӯй дод, ки яке аз қурбониҳо пешниҳоди истеъмоли капкбирёнро рад кард. аммо хешовандони қурбониҳо бо ин ҳукм розӣ нестанд. در این بین چی گپی است که همین بچه ما کامل جونشو در کار بود، همین گرفت کشو. یعنی کی عدید شما کی بود کشنده؟ کشنده همون 5 کسی که در همون جای همون خودشون میدونن کیه. 21 شب 22 نوامبر بچه من خیلی اون ما ورا بوم عین نزدیک دیدگی نیستم. دقشلق رو باگریزم. дар паи ин ҳодиса деканҳои факултаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва ҳам таъриху ҳуқуқи донишгоҳи давлатии Кӯлоб барои бемасъулиятӣ аз вазифа барканор шуданд. барои дарёфти ахбору видеои бештар ба сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи радиои озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.